ма каса хуш омаден. Аллоҳи меҳрубон шуморо нигаҳбон боша, обод ва сарабаланд бошед. хитоби ман ба ҳамон одамое ки как будто ки шумо насиҳат мекунену по факту гирем шумо духтарои тоҷика дар пеши дигар миллат пас мезанед, миллати тоҷика пас мезанед ва мегӯянд ки мо дарси тарбиявӣ кардем ки духтаро хучо набуранд, ихенакна ухенакна. Ман пишти ягон духтари тоҷика намегирам. Ман намехоҳам ки духтарои тоҷик буранд дар саҳифаҳои иҷтимоӣ, дар ютуб, инстаграм, тикток, фейсбук, дар ҳар қавру бало буранд таношон луч гарданд. лекин шумо мебурем бо издиватса мекунед тамоми миллата. Чида дигар миллатҳо намекунанд ин кора? Надоранд духтарои ғажд? Доранд, лекин намекунанд, барое ки бачаҳошон баномусанд. Блогерҳошон хеле корои кумтагӣ намекунанд. Шумо мехезед вай духтар бечора ягон видео мепартояд, ҳаромӣ 200-300 просмотр мегирад, шумо мезанед 1 миллион 2 миллион одам да бо мебуроед, нишон метиҳед ки хеле духтар дорем. Накунед духтарои тоҷика пас назанед дар пеши дигар миллатҳо. Ҳар кадомет ки прикол кардем, ман мебурам шуморо прикол карда мегирам. як одам нависа ки чӣ нависа як секунд, изо додани як шаҳрванд ҷинояте. Шумо да паҳато ҷиноят набуда, аки ман шуморо издиватса мекардам, ҷиноят буда. Шумо миллата издиватса мекунед, ман шуморо издиватса мекунам. Чӣ хел фаҳмидед? Барои ҳамқа кори кунтагитон накунед. Тамом. Шумо ки накардед, миллати мана ки пас назанед дар пеши дигар миллат, ман шуморо пас намезанам. Барои ҳамқа блогерое ки миллати тоҷика пас мезанед, духтарои тоҷика, манам шуморо пас задан мегирам. Мезанем дар канса, касе ки бирид. Барои ҳамқа накунед ҳамин кора.